Toyota Fielder бачо солаш 2008 май. Ози ама ҷо шахшума навор мегирам бинен хай бохтон. Ҳамин номро қатъӣ мехарам. Ҳам номрош қатъӣ ҳамаш қатъӣ савдо мешавад. Ози ама ҷо шахшума навор мегирам бинен хай бохтон. Дарош маҳкам. Дарош маҳкам рака? Ин асоибаш. На салом шаб гирем. Маҳкам. О коробкаш автомат бародаро. О кондиционер ҳамаш қоидаи кор мекунад. Хай бо нақтони электропакет. Гирифтум ай пеш, ҳамаша гуфтум гӯшкан. Газ бензин бошад ки бензин? Газ бензин холия, расходш кам. Чанд мотораш? Як гаш СК бад СК. СК. Хоб хуб 75 мегем, бояд чӣ бо мегзарем. Ҳуҷҷатҳош қайд кардаш чанд хака? 6 моҳ дига дорем. 6 моҳ дига. Хоб бародарон номеро якам мемонам занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хоб номеро телефон табгу ака. Номеро телефон табгу монед. 911 11 85 55. Хоб бачаҳо ман номерош мемонам занг мезанед, хай бо савдо мешавад. Кия бачаҳо солаш 2007 дизел ҳанӯз. Заманҷо шахшуба навор мегирам бинед хай бохта. Моторша чанд гуфти ака? 2.9 турбо дизел. Аксар 73,000 пробег дорад. Нахайхтон бинед коробкаш механика, кондиционер. Канали Хурбонов ака. Хурбонов. Хурбонов. Ой, бачаҳо мотор шава бинед. Мотор дизел. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна ака? То 4 моҳаге, то 3 моҳаги феврале, март. То март. То моҳи март ҳуҷҷат дорад. Апрел. Баъд чанд пул ями? 65,000. 65 та. Баъд расходаш чӣ хел мешавад? Ора чанд расход дорад? 8 литр трасса, 12 литр бери шаҳр. 10 12 литр. Номеро телефонаш 918 32 78 76. Занг мезанем бачаҳо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хай бо ин ахтони дес ҳастан бошад. Опел Хачбек бачаҳо солаш 96 май. Як салон шавед, салон шавед. Як сад Асанаш кор мекунам бачаҳо. Як мотор шавам бинед. Ҳуҷҷатҳош ҳам хана ака? Ҳуҷҷатҳош 7 моҳ дорад, 8 моҳ. 8 моҳ. Газ бензин? Газ бензин, бензин хат. Ҳар чӣ кор мекунад газ хати 120 та гарм мекунад. 120 та. 5 та бо муомила дорад. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. Номеро телефон табгу ака монед. Номери телефон 909 909 70 70 99 22. Хоб бачаҳо занг мезанед. Хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бачаҳое ки Опел Седан пурсидагӣ будем, хоб инак Седан солаш 97 май. Ҳозир ам аҷо шахшуба навор мегирам, хайр бохтон пурратар маълумот мегирем. Моторшам бинем. Як шаш ана. Газ, бензин. Ҳозир як салом шумо нагирем, салом шумо бинем бачаҳо. 254 ҳазор пробег дорад, кондиционераш кор мекунад. Ҳуҷҷатош яксола, чор баллон шам навай. Хеле масъалаи задагӣ пурсидагӣ чӣ надорам. Баъд чанд пул мешавад якам ҷои пул гириш ки чанд та гуфтесем баъд? 45 та гуфтесем, бо гап мезанем. 40 та кадан ака. Даровардемиш 40 та. 45 ҳазор бародарон номерош ҳамин монум занг мезанем, хайр бо хати худашам суҳбат мешем, бо савдо мекунам. Номеро телефонтонро бо камонем. 902 36 118. 902 36 118. 988 36 118. Мерседес ҳечка бачо солаш 97 май. Чанд беда гаштагем мошин. Тонировкаам хадагие. Оз як салоншам мегирам, бачо салонша бинем. Механикаи коробкас. Айна ва салоншам бинем. Лук дорам. Газ бензин ха? Газ бензин? Газ евро чорум. Абио мотор чанда? 1.8. 1.8. Ба чанд сом гуфтеси наша? 55 то савдо мешавад. Ҳуҷҷатош қайд тайёркаш чанд омода? Як моҳ мондаги. Як моҳ мондаги. Хуб, номерош ҳамин занг бизанем бачаҳо, хайр бо савдо мешавад. Номерош 935 06 98 48. Кия бачаҳо соли 2012 номерам дорам, моторш 1.6 бензини холӣ. Овози ҳамонҷо шахшуба навор мегирам бинем. Тонировка кардагие. Як салон шам мегирам. Маҳкама. Коробкаш автомат, кондиционер ҳамаш қоидави кор мекунад. Электропакет. Оинам бояд салон шава бинем. Баъдира чанд сум гуфтесен ака? 90 ҳазор. Ҳуҷҷатош қайд тонировкаш чанд па? 11 моҳ ё 10 моҳ. 10 моҳ дига ҳуҷҷатош қайд тонировкаш. Номеро телефон табу ака монем. 90 511 511 99 88. 88. Хоб бачаҳо занг мезанем, хайр бо якам суҳбат мешем, бо савдо мешавад. Хонда Элантра, бачаҳои Америка, солаш 2013 ҳай. Озам аҷо шахши ман авон мегирим, хай бохтум пулатар маълум мегирем, моторш объёмш як ҳашта бензин. مانند شمالی سرد بیرون ز درون ایراغ که در سوی پدر نگرون مجبور از این خانه برون میرم در روی سر. Ҳуҷҷатҳо шанхай набоша? Нархша чанд та гуфтаи сай? 95 сомон. Хоб, номерои телефон шаймоно, бачаҳо, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълум метавон. Номерош 903 00 77 87.